Бародари азиз, салому алейкум. Нигаҳ кунем бародарҷоно. Хоҳиш мекунам навора паҳн кунем бародарҷоно, илтимосо мекунам. Бародарое ки бародарҷоно мошини Polo дар кор шуд 2014 бародаро. Солиш 2014 ҳай ана неки механик ҳай бародаро. Механик ягон проблема надора бародаро. Ҳама 100% ҳай хадавой падавойш ҳама чикапуки короче. Нигаҳ ки бародарҷон фақат амис агара миёй мешиниш газават мекунӣ мерай бародаро. Не ки бародарҷоно нарша 500 та гуфтесай ҳозир нарша 500 та гуфтесай айноми ҳамин бародартон ки занг заден железни арзониш мекуна. Ин хеле непросто так бародаро. Железни арзониш мекуна. Ай проблемаш дагия бародарҷоно бояд ки ҳамура бара бифурӯшад. Срочни дар корш дагия бародаро марҳамат зангш бизанен. Фарқш нест бародаро. Куҷоида ки бошен номерош мебурад, дар номерош занг занен. Агар ки бародаро чӣ кунакунен сурат пурача аввал роӣ мекуна бародаро, бибинениш хишру ҳама тарафа бигениш бо видео мекуна чӣ хеле ки маъқултон ай. Мегира мекуна роитон мекуна ана маъқултон кишид чо мекунед мерен ай пеш во мехӯрен катиш чақчақ мекунем бародаро мерен мошина мегирен. Зинда бошед шерунар илтимосо мекунем навора паҳн кунем ки то як ҳамин бародар мошинша савдо кунад да илтимосо мекунем. Зинда бошен худо нигаҳбонтон. ин ака мошин 2014 солиш капоча уйкё я бор капоча я бор уйкё я бор капоча уй мекунам бинем капота кафурам уйкё багажам ина мошина ка ина мошин ина балонои зимниш ҳаст ҳозир мебарем балону шалиш мекунем инами ручкаҳо камтар чиай и дар ҳуй меша свободна чиай созай ана ручкаш чиай алиш мекунем я уқад чизе неста ина моториш ништия я бор заводичка клич раси уая ҳозир хай бода заводичка кунем бо видеоро мекунем рӯй мекунем ина нигоҳ мошин 100% ҳама ҷош ина мошин